ассалому алайкум дӯстон. Яке аз ҷавонтарин файтери тоҷик, аввалин медали тилло дар тамоми ҷаҳон, яке аз калонтарин, бузбаландтарин файтери мо 130 кило дар ҷаҳон ҷои якумро гирифт. ассалому алайкум аки Асад. нағзани шумо созин саломатитон хубе? Аки Асад, шумо фикрам додари ман мешида? Чанд сола шумо? 20 сола. 20 сола. аз ман 13 сол хурд. Асадҷон, ба ту савол. چی حسیات کردی وقتی تو غلبه کردی؟ چی گمان کنم؟ چی حسیات بود؟ یک چی بود که آخی درونت با؟ این برای تاجیکستان بود. چی شود؟ این بچه را باید خالی کردن نه؟ این بچه ها سه تشه پسولید کردن برای کم تعلم کرد. قریصدی کشتی شد. دادر جان چی گفتم میخوام؟ در حقیقت هم تو فخر تمام ملت تاجیک هستی. تشکر زیاد به تو. با من بگو که در اولادت مثلا که پدر باباها آنها پهلوان ها بودن؟ طرف مامان پهلوان بودن. طرف مامان با خانگی همون پهلوان که رنگ منه. مقصد این کیفت گاوده تو. یعنی رنگی تو از تو کلانتر میبینی؟ نه همه مایده. از تو مایده. ده همه خیلی بزبالا. طرف مامان من پدرش رفتگی. ماشاءالله. دوستان اسدبек шиносед калонтарин бузбаландтарин файтери тоҷик дар ҷаҳон ҷои якума гирифт ба ММА IMAF. ду та файт дорон полуфинал ва финал ҳар душам дастурочна Россияву Украина шикаст дод. Анакун ту мегзарӣ ба вай ба аз наврасон мегзарӣ ба мардако, яъне ки мужико меган аз 20 сола боло мегзарӣ. Ана тамрин дар ҷо мехоҳӣ гузаштан чӣ планҳо дорӣ ту? иншаллоҳ ватан мерасем. машқ сахтар мекунем иншаллоҳ. Асадбек ам ман бардошт шудам ки ту розӣ набудан ки ту ба чемпионати ҷаҳон биёӣ. Барои чӣ? мақсад кун бо раҳматин гузашта будам. мақсад ин организатор таҷман занг задан ки мақсад биёӣ якум збор гузарондан ки ман наомада якум збор. баъд дуюм зборда ҳаракат карда омадам ки ина худованд ман натиҷаи соз дод. ин ташаккур ман ва таҷман аки даврон. мошаалло беҳтарин. гонорар чанд мешавад ки? иншаллоҳ намедонам. Лекин ман фикр мекардам програм ба 1000 мехарӣ ба фикрам 100%. иншаллоҳ. Чӣ хеле орзу дорӣ машин харидан? орзу намедорам, ба падарам месупордем. падар месупорӣ, падар худо. Мошаалло тарбияи тоҷикона. Дӯстон, бо як бори такрор мекунам. якумин бор дар таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон медали тилло аз ММА IMAF фарзанди миллати тоҷик Асадҷон чемпион шуд. шиносед ӯро, инстаграмҳояшро мемонам, табрик кунед, оилаашонро табрик кунед, авлодонашро табрик кунед ки ҳамин бача ҳиссияти чемпионшавиро ҳис кунад. дӯстон, Тоҷикистон ба пеш. Раҳмати калон.